Ассалому алайкум дӯстон, бародарон, бинандагони канали Оянда. Гуне ки аллакай аз номи видео пай бурдед, видео оиди чӣ гуна, чӣ тавр смартфони оддии худро ба смартфони зидди обиву хокӣ, яъне ба смартфони зериобӣ табдил дод, яъне водонепроницаемый. ҳатман наворо то охир тамошо кунед. Боварӣ дорам ки ба шумо писанд меояд. Инчунин ба канал обуна шудану зангулачаро пахш намуданро фаромӯш накунед. ҳатман фикрҳоятонро оиди ин видео дар комментария нависед. Инчунин лайк гузоред ва дӯстонатон низ фиристед. Шояд ба касе ин усул лозим ояд. Барои смартфонро обногузар намудан аз усулҳои гуногун ва ашёу чизҳои гуногун истифода намудан мумкин аст, ба монанди пуфакҳои резинӣ, скотч, пакет ва ғайраҳо. Дар видеои имрӯза ман аз пакет истифода бурдам. Аз рӯйпӯш намудани телефон бо скотч каме шубҳа намудам. Инчунин ман пакетро аз ҳама роҳи осону бехатару амнтар ва боэътимодтар ҳисобидам. Чӣ хеле ки аллакай дар видео дидед, ман смартфонро дар дохили пакет печонда ҳама ҷоҳояшро маҳкам намудам. Танҳо ҷои камераро бурида бо скотч маҳкам намудам. Дигар боқимонда ягон ҷои вазнинӣ ва душворӣ надорад. хуб, мегузарем ба таҷриба.
айни замон наворгириро ба анҷом расонидем. кушода мебинем ки ин таҷриба чӣ натиҷа додааст ва то чӣ андоза бовариноку самаранок аст. чӣ гуна ки худатон дида истодаед ва шоҳид ҳастед, таҷриба бо муваффақона анҷом ёфт ва ягон қатраи об ҳам ҳатто дар смартфон дида намешавад. ба фикри ман ки бо ин усул соатҳои дароз метавонед зери обро ба навор гиред, агар ки дуруст анҷом дода тавонед ва дуруст маҳкам намуда тавонед телефонро.